салом шунавандагони азиз, ба таваҷҷӯҳатон нашри ҷамъбасти хабарҳои ҳафта мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир. имрӯз шанбе 24 октябри 2020 сол аст. шумо дар нашри навбатии таҳаввулоти ҳафтаи равонро мустақиман мешунавед. оғози ин ҳафта душанбе 19 октябр шаҳрдори Маскав Сергей Собянин дар мусоҳиба ба хабарнигорон гуфт ки шумораи муҳоҷирони меҳнатӣ дар Маскав дар соли 2020 40% коҳиш ёфтааст. Сергей Собянин таъкид кардааст ки коҳиши шумораи муҳоҷирон ба бозори меҳнат бахусус дар бахши манзил ва коммуналӣ таъсир гузоштааст ва иброз намудааст ки на ҳар як москвагӣ ба кор бо асбобҳои дастӣ, бел ва ҷоруб розӣ мешавад. аммо мо ҳоло ин масъаларо тадриҷан ҳал карда истодаем, аз роҳҳои дигар кор бурда истодаем, таъкид дошта буд шаҳрдори Маскав. аммо Сергей Собянин возеҳ накарда буд ки дар сурати норасоии муҳоҷирони меҳнатӣ дар бахшҳои манзиливу коммуналии Маскав аз чӣ роҳҳо кор бурда метавонанд, чун дар ҳамин суханронии худ шаҳрдор иброз дошта буд ки сокинони Маскав ба чунин корҳо майл надоранд. Сергей Собянин инчунин гуфта буд ки мақомоти Маскав сокинонро аз минтақаҳои дигари Русия барои ҷуброни норасоии нерӯи кори ба Маскав ҷалб карданиянд. дар рӯзи душанбе 19 октябр дар Тоҷикистон ҷаласаи навбатии палатаи поёнии парлумони Тоҷикистон баргузор гардида буд ки дар он иловаҳо ба қонун дар бораи мусоидат ба шуғри аҳолӣ баррасӣ шуданд. хабар дода буд хадамоти матбуоти парлумони мамлакат. маълум шуд дар бораи ворид намудани тағйирот ба як қатор қонунҳо, аз ҷумла ҷорӣ намудани маҳфуми кори фосилавӣ дар қонуни мусоидат ба шуғри аҳолӣ қарор қабул гардидааст. дар асоси ин ба модда 1 қонун дар бораи мусоидат ба шуғри аҳолӣ сархати нав илова карда шудааст ки муносибатҳои марбут ба татбиқи раванди меҳнатро берун аз маҳалли корфармо бо истифода аз технологияҳои иттилоотӣ ва коммуникатсионӣ дар раванди кор ба танзим медарорад. ғайр аз он, барои такмил додани моддаи 4 амалкунанда дар қисми 2 лоиҳа сархати нав илова карда шуд. тибқи тағйиру иловаҳо, кормандоне ки фаъолияти худро аз фосилаи дур анҷом медиҳанд, инчунин ба гурӯҳи аҳолии шуғл баробар дониста мешаванд. шумо ҷамъбасти хабарҳои ҳафтаро мустақиман мешунавед. озодии муваққатии коргарони хориҷӣ дар сабти иҷозатномаи кор то 15 декабр тамдид гардидааст. ёдовар мешавем ки бо фармонҳои президенти Русия Владимир Путин аз 18 апрели соли 2020 таҳти рақами 274 ва аз 15 июни соли 2020 таҳти рақами 392 дар Русия тартиби садумаи кор барои коргарони хориҷӣ муқаррар карда шудааст. дар аввал тахмин зада мешуд ки сабуки муваққатӣ то 16 сентябр амал мекунад, аммо пас аз мураккаб шудани вазъ бо коронавирус президенти Русия Владимир Путин фармони навро аз 23 сентябри соли 2020 таҳти рақами 580 имзо кард ки тартиби сода карда шударо тамдид кард. гузашта аз ин санад ба тариқи бозгашт 16 сентябр эътибор пайдо кард. тибқи фармони рақами 580 имзо кардаи Владимир Путин аз 23 сентябри соли 2020 шаҳрвандони хориҷӣ аз кишварҳои бидуни раводид метавонанд патентро танҳо дар асоси аризаи хаттии худ новобаста аз ҳадафи вуруд ба дастуранд тамдид кунанд ва барқарор созанд. инчунин танҳо бар асоси ариза ба тариқи сода карда шуда корфармоён метавонанд барои муҳоҷироне ки ба раводид ба Русия омадаанд иҷозатнома барои кор диҳанд ва ё муҳлати гузаштаи онро тамдид намоянд. шумо ҷамъбасти хабарҳои ҳафтаро мустақиман мешунавед. дар ин ҳафта хабар додем ки як донишҷӯи тоҷикистонӣ донишгоҳи давлатии Комсомолск-на-Амур ба номи ҷоманазар Қурбоназаров соҳиби унвони донишҷӯи соли 2020 дар минтақаи Хабаровски Русия гардида буд. дар шаҳри хабари мазкур дар сомонаи донишгоҳи давлатии Комсомолск-на-Амур навишта шудааст ки дар шаҳри Хабаровски Русия марҳилаи минтақавии озмуни ҷоизаи миллии Русия донишҷӯи соли 2020 ки онро ҷавони тоҷик Ҷоманазар Қурбоназаров ба даст овард ба поён расид. озмунро созмони ҷамъиятии умумии русиягии иттиҳоди ҷавонони Русия дар якҷоягӣ бо маркази минтақавии ҷавононӣ ташкил кардаанд.
таҳвилотҳои ҳафтаи равон аст мустақиман дар рӯи мавҷи радиои муҳоҷир. 21 октябр дар нашри хабарӣ гуфтем ки мақомоти иёлоти муттаҳидаи амрико кормандони ширкати ҳавопаймоии аэрофлоти русияро дар интиқоли дастгоҳҳои электронӣ аз ҷумла маҳсулоти ширкати маъруфи Apple ба Русия ба маблағи $50 миллион барои қочоқ гумонбар медонанд. Теъдоди гумонбарон дар маводҳои ширкати Apple амрико барои қочоқ ба Русия 10 нафар буда, кормандони ширкати ҳавопаймоии аэрофлоти Русия мебошанд. Калака 8 нафари онҳо боздошт шудаанд. афроди боздоштшуда ба интиқоли амволи дуздидашуда надодани эттилооти содироти ғайриқонунии дастгоҳҳои электронӣ айбдор мешаванд. дар ин бора дар вебсайти прокуратураи ноҳияи шарқии Нью-Йорк хабар дода шуда буд. гуфта мешавад ки ҳангоми боздошт аз гумонбарон $10,000 ва шумораи зиёди дастгоҳҳои электронӣ дарёфт ва мусодира гардиданд. ҳоло барои ҳар як айбдоршаванда ҳукми назаррас на камтар аз 10 соли зиндон таҳдид мекунад. дар Русия мемонем ва таҳаввулоти ҳафтаи равонро дар нашри хабарии ҷамъбасти хабарҳои мустақиман мешунавед ва ёдрас мешавем ки имрӯз шанбе 24 октябри 2020 сол аст. дар ин ҳафта гуфтем ки раҳбари Комитаи Шӯрои Федератсия оид ба сиёсати иқтисодӣ Андрей Кутепов ба ҳукумати Русия пешниҳод намуда буд ки масъалаи иваз кардани меҳнати муҳоҷирон аз ҷумҳуриҳои собиқи шӯравиро бо маҳбусони корҳои ислоҳӣ додашуда аз тарафи суд омӯзанд ва дар ин самт қарори дахлдор қабул кунанд. тавре аргумент.ру хабар дода буд ин чораи ҷазоро иҷроочиёни судҳо кам истифода мебаранд, зеро маҳкумшудагон ҷое барои фиристодан ба корҳои ислоҳӣ надоранд. ҳамзамон тавре ки сенатор Андрей Кутепов гуфта буд корхонаҳои хусусӣ ва давлатӣ истифодаи меҳнати коргарони хориҷиро дар ҷойҳои корӣ камихтисос ва каммузд афзалият медонанд. дар охири ҳафтаи равон дар нашри хабарӣ хабар дода будем ки кормандони мақомоти гумрук дар фурудгоҳи байналмилалии Домодедовои Маскав кӯшиши содироти беш аз $125,000ро бидуни эъломияи расмӣ ҷилавгирӣ намуданд. тавре дар сомонаи расмии гумруки Домодедово навишта шуда буд, як шаҳрванди Тоҷикистон бидуни пур кардани эъломия мехост аз Маскав ба душанбе беш аз $125,000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро интиқол диҳад. гуфта мешавад ки ҳангоми назорати мусофирон ва маъмурони гумрукии Домодедово як шаҳрванди Тоҷикистонро ки дар долони сабз равона буд бо беш аз $125,000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва 12,6 рубл дар маҷмӯъ тақрибан 9,6 миллион рубл боздошт намуданд ки ин нафар маблағҳои ба асъори хориҷӣ доштаи худро дар эъломияи расмӣ нишон надодааст. дарҷ гардида буд ки дар амалҳои мусофири масири Маскав-Душанбе нишонаҳои ҷиноятӣ овардашуда дар сархати А қисми 2 моддаи 200 прим 1 Кодекси ҷиноятии Федератсияи Русия дида мешавад ки дар ҳоли ҳозир муфаттишон ҳалли корро тафтиш карда истодаанд. шумо ҷамъбасти хабарҳои ҳафтаро мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед ва идома медиҳем. 21 октябри 2020 сол хабар додем дар нашри хабаре ки Русия ба муҳоҷирони меҳнатӣ шаҳрвандони давлатҳои узви Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё барои таҷрибаи кор дар Русия нафақа пардохт мекунад. созишномаи дахлдор ки ба таъмини ҳуқуқи баробари нафақа барои коргарон равона шудааст аз ҷониби вакилони Русия дар ҷаласаи пленуми 21 октябр буд. дар ин бора парламентская газета хабар дода буд. созишнома дар бораи нафақа барои коргарони кишварҳои узви Иттиҳоди давлатҳои иқтисодии Авроосиё 20 декабри соли 2019 дар шаҳри Санкт-Петербург аз ҷониби раҳбарони кишварҳои Арманистон, Беларус, Қазоқистон, Қирғизистон ва Русия ба имзо расида буд. мақсади асосии ҳуҷҷат ташаккул додани ҳуқуқи нафақаи коргарони кишварҳои узви Иттиҳоди иқтисодии Авроосиё дар ҳамон шароит ва ба ҳамон шакли мизбон амал мекунанд. равшан карда шудааст ки нафақа аз ҷониби давлате таъмин карда мешавад ки муҳоҷир ё худ коргар
در آنجا فعالیت میکند و در قلمرو آن سابقه نفقه به دست میآورد. اگر فعالیت مهنتی در فدراسیای روسیه عملی شده باشد، کارفرما حق سقورته کارمند را به بودجه انتقال میدهد. همین طریق کارگر حقوق نفقه خود را تشکل میدهد. شرح داده بود معاون وزیر مهنت و حفظ اجتماعی فدراسیای روسیه اندری پودوف در جلسه دومه دولتی روسیه. تحولات هفته روان را در نشر خبری جمع‌بستی خبرهای هفته مستقیما میشنوید. 22 اکتبر پنجشنبه خبر دادیم که در مقامات حفظ حقوق فعالیت مغازه را مورد تفتیش قرار دادند که به یک صاحبکار تاجیکستانی 46 ساله تعلق دارد. بنا به نوشته خبرگزاری پانوراما پرو، در این مغازه کلون فروش لباس، پایافزال، ساعت و اطریات به راه مانده شده است که بنا به معلومات مقامات انتظامی اکثر محصولات به فروش گذاشته شده در مغازه مذکور قلبکی بوده برای قاچاق به فدراسیای روسیه وارد گردیدند. گفته می شود که صاحبکار مغازه مذکور را پس از تفتیشات ده‌ها هزار روبل و جریمه در حال دیگر حبس انتظار است. طور خبر داده شده بود پلیس علاوه بر ساخته‌کاری قانونشکنی‌های داخلانه از جمله مهنت غیرقانونی مهاجران و تشکیل اقامت آنها را در قلمرو مغازه آشکار کرده است. در همین حال دو مهاجر گفته شده بود که بازداشت شدند که آنها را اخراج مأموری از حدود مرزی و مأموری فدراسیای روسیه انتظار است. نسبت به صاحبان مغازه عملهای تفتیشاتی ادامه دارد. در حال حاضر مقامات مسئله حل و فصل نموده ایستاده‌اند. جمعه 23 اکتبر خبر دادیم که مقامات تاجیکستان و ازبکستان پروازها بین تاشکند و دوشنبه موافقه کردند. نوشته بود سپوتنیک ازبکستان با تکیه به وزارت نقلیات این جمهوری. طبق معلومات پیشکی نخستین پروازهای هواپیما بین پایتخت‌های تاجیکستان و ازبکستان روز 28 اکتبر صورت خواهد گرفت. پروازها از تاشکند به دوشنبه هفته یک مرتبه، روزهای چهارشنبه انجام داده خواهند شد. پروازهای برعکس یعنی هفته یک مرتبه از روز پنجشنبه از پایتخت تاجیکستان به ازبکستان پرواز خواهند کرد. گفته شده بود که قبلا جمهوری تاجیکستان از ایول برقرار کردن پروازها با برخی شهرهای ازبکستان را برنامه‌ریزی کرده بود، اما با دلیل وضع نااستوار اپیدمیولوژی این تصمیم موقتا بازداشته شده بود. جمع‌بستی خبرهای هفته را مستقیما میشنوید. در آخر این هفته جمعه خبر دادیم که در دو خط مترو مسکو از 2 نوامبر در ساعت‌های معین صبح تخفیف 50% حق راه اندازی می‌گردد. گفته بود رئیس شهر مسکو سرگئی سابیانین. طرفای کاهش یافته نسبت به مسافرانی که به هر گونه ایستگاه‌های خط‌های تاگانسک که کراسنوپرسننسک و نیکراسوفسک از گشوده شوید تا ساعت 7:15 دقیقه و از ساعت 8:45 تا 9:15 دقیقه سحری وارد میشوند تطبیق خواهد شد. هدف آزمایش کاهش دادن سرباری در مترو در وقت پررفتا و امکان دادن مسافران برای نگاه داشتن مسافه اجتماعی می باشد. شرح داده شده است در زیر خبر از جانب مأموریت شهرداری مسکو. در روزهای کاری تخفیف تا 22 روبل پیش بینی گردیده است. شما برنامه اطلاعاتی جمع‌بستی خبرهای هفته را با مهمترین تفصیل خبرهای هفته سپری گردیده مستقیما روز موج